Ayna братан 800 сомона. Сиюдига зайрат чизу мебара 800 сомона. Телефонча стояне Redmi Note 5 550 сом. Не Redmi 9i, Redmi 9i нархш 800 сом Redmi 9i. Ин тамошо кардад. Лайк абза видео нав мекунам хидамия. Наиш Samsung Galaxy A22, A22 1000 сом 128 га A22 1000 сомона. тамошо кунем се чорта телефони 800 сом 800 сом. дар бураш гап задам бародар марҳамат ина. Лайк абза видео нав мекунам шунамия. 50 та айфони гизало вардаги. Ай мардум TikTok бенихоят бародар минадорум ки қадасгирӣ мекунам атна бародар раҳмат. Ман шуморо чӣ гуфтанем бародар дар YouTube ҳам канал дорам. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бародар. Шумо телефони алиши сӯхтагӣ варна экран сӯхтагиро биёред. Ман қабул мекунам болош тунтон телефони пачка тонтон бародар на марҳамат. номермон 907 89 18 дар YouTube бародар ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. Дар YouTube телефон тиҷа. На бардам TikTok лайкҳояшо полошап кунед.